Ассалому алайкум, дӯстони азиз, рӯзтон бахайр бошад. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз панҷшанбе, 19 июн. 100 доллар баробар шид ба 998 сомону 30 дирам ва инчунин 100 евро баробар аст ба 1140 сомонӣ. Дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш, дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва ба канали мо обуна шавед. Раҳмат барои дастгирӣ, Худованд аз шумо розӣ бошад. Ва мегузарем ба курси рубл. Дар Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон нишондоди курси рубл ба 126 сомонӣ баробар аст ва намедонем, ки бонкҳо ба шумо чӣ қадар маблағ мегузаронанд. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони ғариб, касое ки мехоҳед паспорти худро бисанҷед, яъне ки проверка кунед, паспорт, регистрация ва патент, ки дар база ҳаст ё ин ки нест, барои инҳоро фаҳмидан метавонед, ки бар мо муроҷиат кунед ва инчунин мо метавонем, ки бар шумо регистрация карда диҳем, то ки дар база барояд. Барои ин ҳамаро ва ба дигар саволҳоро ҷавоб гирифтан метавонед, ки ба рақамҳои дар поён буда, ки WhatsApp пайваст аст, бо тариқи WhatsApp ба ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда нависед.